Барномаи Ахбори Озодӣ бо охирин хабарҳои Тоҷикистону ҷаҳон тақдими шумо мешавад. Шалои Гулхоҷа ҳастам. Салом. Нахуст таваҷҷӯҳ кунед ба сархати мавзӯъҳои имрӯз, 14 апрел. Домулло Ҳикматулло бо ширкати ҳазорҳо нафар дар зодгоҳаш дафн шуд. Рӯҳониёни тоҷик дар гузашти аломаи тоҷикободиро талафоти бузург медонанд. Дар Осиёи Миёна монанди Домулло Ҳикматулло шахсияти донишманде вуҷуд надошт. Бемории бозрасонҳои хориҷӣ ва гӯшанишинии теъдоде аз кормандони бонки Эсхата дар Хуҷанд сокинонро нигарон кардааст. Ва эҳтимоли табдили ҷарима ба ҳукми зиндон. Наздикони хайрхоҳони тоҷикистони толибон аз бозбинии ҳукм нороҳатанд. 2 моҳ дар маҳбас нигоҳ доштанд, боз 30 000 сум ҷарима карданд. Бас нест, ки боз эътирознома навиштааст, ки 2 сол бо суд карда шуд. Имрӯз яке аз шахсиятҳои маъруфи Тоҷикистонро ба хок супориданд. Қалби Қиёмиддин Чақалов, ҳунарманд ва ҳаҷвнигори шинохтаи тоҷик, субҳи имрӯз аз тапидан боз монд. Ӯ солҳои дарози умрашро ба театри ба номи Абулқосим Лоҳутӣ бахшида буд ва дар пардаи синамо низ нақшҳои мондагоре офаридааст. Алишер Зарифӣ ва Барод Юсуфӣ дар ҳамин бора мегӯянд. Ҳунарпеша ва ҳаҷвнигори маъруфи тоҷик Қиёмиддин Чақалов ба гуфтаи наздиконаш аз бемории рӯда ва иллати кӯҳнаи қалб даргузаштааст. Вале яке аз дӯстонаш бар ин аст, ки ӯро сактаи дил аз пой афтонд. Ҳунарпешаи ширинкор соати 5 субҳи 14 апрел дар деҳаи сари мазори ноҳияи Файзобод дар синни 76 солагӣ чашм пӯшид. Қариб якуним моҳ дар беморхона, дар ду беморхона буда. Ҳамун рӯдаҳошон бай буд, печидагӣ будааст, пӯсидааст. Тавбат карданд, духтуро бисёр шафқати бисёр карданд, лутф карданд. Ҳатто ман фаҳмидам, ки вазири тандурустӣ омада хабар гирифтанд аз ҳолшон. Набошад, рӯзи якшанбе то соати 1 то соати 6:20 мо якҷоя шидем, суҳбат кардем, хандондем. Бо ҳамин хел бисёр худашро нақс ҳис мекард. Ба фикрам, аз ҳамин сактаи дил ва аз дил бисёр шикоят мекард. Қиёмиддин Чақалов 43 сол дар як театр, театри драмавӣ ба номи Абулқосим Лоҳутии Душанбе кор кардааст. Охирин нақшро 2 сол пеш дар ҳамин театр офарид ва худаш аз саҳна бурун рафт. Аслан бо сабаби беморию басе нобасомониҳои рӯзгор дур шудан, вале роҳбарияти театр бисёр пофишорӣ карданд, ки Қиёмиддин аз театр наравад, чунки дар ҳамин чанд намоиши охир ҳама нақшҳои асосиро бозӣ мекард. Қиёмиддин Чақалов ҳунарманди театр ва кино буд, аммо театр саҳнаи аслии ҳунарнамоии ӯ ҷилва мешавад. Ба гуфтаи ҳамкорони собиқаш дар театри Лоҳутӣ дар бештар аз 100 саҳна нақш офаридааст, ки дар аксари он саҳнаҳо иҷрокунандаи қаҳрамонҳои асосӣ буд. Бештар, албатта, дар жанри мазҳака бисёр муваффақ буд. Дар жанри мазҳака дар ҳамин намоиши «Садо аз тобут», «Садо аз тобути» Абдулқаҳори, яъне драмнависи Ӯзбекистон, ҳамон бисёр нақши, ҳамон нақши асосиро бозӣ мекард. Қиёмиддин бо Асли Бурҳонов ино дублёр буданд, яъне ба истилоҳ шарикбозӣ, яъне дублёр. Бо бинед, Қиёмиддина коргардон Ҳабибулло Абдуразоқов буданд, бо Асли Бурҳонов, яъне дар як радиф гузошта буданд Қиёмиддина. Ҳамкасбон аз Қиёмиддин Чақалов ҳамчун ҳунарманде ном мебаранд, ки ҳамеша ҳаҷву хушсуханӣ дар забонаш буд, чӣ дар саҳна ва чӣ берун аз он. Ҳамеша агар ягон эроде ҳам ки дар кори мо ҷавонон буд, ҳамеша бисёр муҳтарамона омада мегуфтанд, ки масалан, бачам, ҳамун нақша фалон ҷоша агар фалон хел кунӣ, беҳтар мешавад. Қиёмиддин Чақалов дар саҳнаи синамо ҳам дурахшӣ дошт. Дар филмҳои «Ашк ва шамшер», «Ҷазира», «Муҷассамаи ишқ», «Сароби хунин» ва чанд филми дигар яке аз нақшҳои аслиро иҷро кардааст. Рӯзи 14 апрел домулло Ҳикматуллои Тоҷикободӣ, рӯҳонии шинохтаи тоҷикро низ дафн карданд. Шоҳидон гуфтанд, барои видоъ бо ӯ садҳо нафар дар деҳаи Ғилмони ноҳияи Тоҷикобод ҷамъ омаданд ва роҳ ба сӯи деҳа баста шуд. Ин рӯҳонӣ аз намояндагони барҷастаи тасаввуф дар Тоҷикистон буд ва бисёре аз рӯҳониён дар гузашти ӯро талафоти калон медонанд. Муллораҷаб Юсуфӣ ва Амриддин Олимов бо ҷузъиёти бештар. Бибин бародарони азиз гиромӣ. Ҷанозаи домулло Ҳикматулло соати 11 дар деҳаи Ғилмони ноҳияи Тоҷикобод баргузор шуд. Барои видоъ бо ин рӯҳонии шинохта ҳазорҳо нафар ба ноҳияи Тоҷикобод сафар карданд. Яке аз ҳозирин дар ҷаноза гуфт, ки ҳисоби дақиқи ширкатдоронро гуфтан мушкил аст, аммо тақрибан ҳудуди 20 то 25 ҳазор нафар дар ҷаноза ширкат доштанд. Ба гуфтаи ӯ, афроди зиёде бо сабаби аз сермошинӣ баста шудани роҳ ба маросими ҷаноза нарасиданд. Домулло Ҳикматулло шаби 13 апрел дар 80 солагӣ даргузашт. Мавлави Муҳаммад Фатҳуллоев, писари бузурги ӯ, рӯзи 14 апрел ба Радиои Озодӣ гуфт, падараш 4 рӯзи ахир бистарӣ буд ва аз бемории зуком ранҷ мебурд. Вай афзуд, рӯҳонӣ чанд моҳ пеш дар бемористони қарияи боло дар Душанбе низ муолиҷа гирифтааст. Домулло Ҳикматулло то охири умр аъзои Шӯрои уламо, ягона ниҳоди содиркунандаи фатво дар Тоҷикистон буд. Хусусан дар вақтҳои моҳи мубораки Рамазон ё дар вақтҳои Иди Қурбон барои муайян кардан ва мушаххас кардан ҳатман бо афроду наздикон ё ки бо худи домулло дар тамос мешуданд ва аз ӯ маслиҳатҳо мегирифтанд. Вале бархе рӯҳониён ба ҳарфҳои домулло Ҳикматулло мувофиқ набуданд. Аз ҷумла назарҳои ӯ дар бораи воҷиб будани итоати подшоҳ ва ба масҷид нарафтани занон баҳсҳоеро ба миён оварда буд. Гурӯҳе ҳам ин рӯҳонии шинохтаро барои хомӯшиаш дар баробари маҳдудиятҳои динӣ дар кишвар танқид мекарданд. Вале домулло Ҳикматулло то охири умр ба ин гуна баҳсҳо зиёд ҳамроҳ нашуд ва ҳарчанд баъзе шогирдонаш гуфтанд, равияҳои нав пайдо шуда дар динро қабул надошт. Дар Осиёи Миёна монанди домулло Ҳикматулло шахсияти донишманде вуҷуд надошт, чунки аз шогирди домулло Қори Муҳаммадҷони Қоқандӣ буданд, ки дар назди ӯ хонда буданд ва ӯ кас дар Ҳиндустон таҳсил карда буданд ва аз тамоми улуми шаръӣ огоҳии ниҳоят хуб доштанд. Домулло Ҳикматуллои Тоҷикободӣ таълими ибтидоии диниро дар замони Шӯравии собиқ ва дар назди Мулло Неъматулло, домулло Ҷӯрабеки Ғармӣ, домулло Назрӣ, домулло Хуҷаи Кулобӣ ва домулло Шералӣ Андиҷонӣ гирифта, сипас дар мактаби мавлавии ҳиндустонӣ таҳсил кардааст. Барномаро идома медиҳам. Як хабар: сокинони шаҳри Хуҷанд ва овозаи он навоҳии вилояти Суғду ҳатто шаҳри Душанберо нигарон кардааст. Хабар ин аст, ки гӯё ахиран чанд меҳмон аз Қазоқистон, ки барои бозрасии яке аз бонкҳои кишвар ба Хуҷанд омадаанд, ногаҳон бемор шуданд. Маълум нест, онҳо бо сироят вориди Тоҷикистон шудаанд ё дар Хуҷанд сироят гирифтанд. Вале хабар бо суръати баланд ба ҳама ҷо паҳн шуда, ҳатто овозаҳои намуд ё штамми нави коронавирусро ба миён овардааст. Қабл аз барнома ман аз Фарзон Муҳаммадӣ, ҳамкорам дар шаҳри Хуҷанд, асли воқеаро пурсидам. Бале Шаҳло, дар ҳақиқат ин хабар бисёриҳоро кам ё беш ба таҳлука андохтааст, вале мақомоти тандурустӣ мегӯянд, ҷое барои нигаронӣ нест. Воқеа аз ин қарор аст. Як корманди баландпояи маркази назоратию санитарии вилояти Суғд дар шарҳи ин мавзӯъ ба ман гуфт, охири ҳафтаи гузашта 5 бозрас ё аудитори берунии бонки Эсхат, ки аз Қазоқистон омадаанд, ногаҳон таб карданд ва гулудард шуданд. Пизишкон ҳастии коронавирусро дар вуҷуди онҳо санҷиданд. Натиҷаи тестҳо дар Хуҷанд манфӣ баромадааст, аммо барои эҳтиёт тестҳо ба Душанбе низ фиристода шуданд. Ҷавобҳо аз Душанбе ҳанӯз нарасиданд, вале мақомоти Хуҷанд ба ин 5 меҳмон тавсия доданд, ки барои эҳтиёт аз меҳмонхона, ки қарор доранд, берун набароянд ва бо дигарон мулоқот накунанд. Онҳо ҳангоми сафар дар ватанашон аз ташхиси тиббӣ гузашта буданд ва гувоҳномаи натиҷаи манфии озмуни ковидро доштанд. Ҳамаи ин маълумотро манбаи дигар дар худи бонк низ тасдиқ намуд. Дар пай ман аз Фарзон суол кардам, оё дуруст аст, ки нисбати кормандони бонк низ чораҳои эҳтиётӣ гирифта шудааст? Дуруст аст Шаҳло. Як манбаи боварбахш дар бонк гуфт, ки 5 ё 6 нафар меҳмононро зуд ба карантини хонагӣ, яъне изолятсия фиристодаанд ва аз 60 нафар корманди бонк, ки эҳтимол меравад ин бозрасон бо онҳо мулоқот карда бошанд, тест гирифтанд. Натиҷаи тести онҳо низ манфӣ баромадааст, вале барои эҳтиёт қисме аз онҳоро ба кори фосилавӣ фиристоданд. Намояндагони беҳдоштии шаҳри Хуҷанд низ мегӯянд, дар байни кормандони бонки Эсхата ягон ҳолати гирифторӣ ба коронавирусро ошкор накардаанд ва ягон сабаби нигаронӣ дар байни аҳолӣ нест. Пас он ман аз Фарзон пурсидам, мақомот фикр намекунанд, ки нагуфтани асли воқеият сабаби овозаҳои гуногун ва воҳима мешавад? Чӣ чиз намегузорад, ки онҳо бо сар задани чунин ҳолат дарҳол хабари расмӣ бидиҳанд ва ҷомеаро дилпур кунанд? Дар ҳақиқат ин эрод дуруст аст. Ман дар пайдо кардани фактҳои воқеӣ хеле талош кардам. Намояндагони мақомоти расмӣ мегӯянд, ҳаққи суҳбат дар ин бораро надоранд ва аз вазорат дастур гирифтанд, ки танҳо намояндагони вазорат дар марказ ҳақ доранд маълумоте диҳанд. Таври маълум, онҳо номаи расмӣ талаб мекунанд ва корро кашол медиҳанд. Ман ба хадамоти матбуотии бонки Эсхата низ расман чанд суол фиристодам, вале то ҳол ҷавоб нагирифтаам. Дар суҳбати телефонӣ сухангӯи ин ниҳод на ҷузъиёти ҳодисаро шарҳ дод ва на ширкатеро ном бурд, ки ба ин ҷо бозрасҳо фиристодааст. Ҳамкорам Фарзон Муҳаммадӣ буд аз шаҳри Хуҷанд, ки ба суолҳои мо посух дод. Додгоҳи вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон се сокини ноҳияи Дарвозро барои ҳамкорӣ бо толибон муҷозот карданд. Яке аз онҳо ба 15 соли зиндон маҳкум шуда, ду тани дигар ҷарима гардиданд. Вале Додгоҳи Олии Тоҷикистон парвандаи ин ду нафари онҳоро барои бозбинӣ фиристодааст. Наздикон аз тағйир додани ҳукми аввал дар нисбати маҳкумшудаҳо розӣ нестанд. Тафсилот дар гузориши Барод Юсуфӣ ва Сарвинози Руҳова. Додгоҳи вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон як сокини ноҳияи Дарвозро барои ҳамкорӣ бо ҷунбиши толибони Афғонистон ба 15 соли зиндон маҳкум кардааст. Дар қарори додгоҳ сабт шудааст, ки Суҳробҷон Вазиров, сокини 44-солаи ноҳияи Дарвоз, шурӯъ аз моҳи ноябри соли 2019 то замони боздошт, яъне 8 январи соли 2021, бо роҳбари ҳаракати толибон дар вулусволии Нусаи Афғонистон Ҷумъа Валади Талбон аз тариқи телефони мобилӣ маълумот мефиристодааст. Бар тибқи қарори додгоҳ, Суҳробҷон Вазиров асосан мавқеъгирии нирӯҳои ҳукумати Афғонистонро, ки аз ҷониби Тоҷикистон намоёнтар аст, ба ҷангиёни ҳаракати толибон пешниҳод мекардааст. Бар асоси маълумоти фиристодаи Вазиров, ҷангиёни толибон чанд ҳамлаи муваффақона дошта, чанд афсару сарбози нирӯҳои ҳукуматии Афғонистонро нобуд карданд. Барои нарасонидани хабари ҷинояти Суҳробҷон Вазиров, ду сокини дигари ноҳияи Дарвоз боздошт ва бо қарори додгоҳи вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон ба 500 нишондод барои ҳисобҳо баробар ба 30 000 сомонӣ ҷарима шудааст. Акбаршоҳ Тоатов, сокини ноҳияи Дарвоз, падари Аминҷон Тоатов, яке аз ду муҷрим дар нарасонидани хабар аз ҷиноятҳои Суҳробҷон Вазиров ба мақомот аст. Ӯ мегӯяд, ахиран додситонии вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон аз болои қарори додгоҳ ба додгоҳи олӣ эътироз бурдааст. Ҳозир дар кассатсиони судам боз эътироз навиштааст, ки бояд ки аз сари нав дида шавад, ба Тоатов 2 сол дода шавад, ба Додов 1,5 сол. Додситонии вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон дар эътироз ба додгоҳи кассатсионӣ ё таҷдиди назар маҳкум ба зиндон шудани Тоатов ва Додовро бар он асос тақозо кардааст, ки маҳалли содиршавии ҷиноят ҳаммарз бо Афғонистон аст ва хатари убури толибон ин минтақаро мудом таҳдид мекунад. Гуноҳе нест, ки мисол ба маҳбас кашид. Ду моҳ дар маҳбас нигоҳ доштанд, боз 30 000 сум ҷарима карданд. Ами бас нест, ки боз эътирознома навиштааст, ки 2 сол бо суд карда шавад. Додгоҳи кассатсионӣ ё таҷдиди назар рӯзи сешанбеи 13 апрел эътирози додситонии вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшонро баррасӣ карда ва бар асоси он ҳукми додгоҳи вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон дар баробари Тоатов ва Додовро лағв карда, барои баррасии дубора ба ин додгоҳ фиристод. Ва дар пайи дарёфти ҷасади овехтаи зани ҷавон ва се кӯдакаш дар Панҷакент, шӯъбаи вазорати корҳои дохила шавҳари ӯро боздошт кардааст. Як манбаи мӯътамад аз ин ниҳод гуфт, Ҷӯразода Лазиз, шавҳари Шаҳлу Шариповаро барои ба худкушӣ расондан дастгир карданд. Феълан тафтишоти парванда дар дасти муфаттиши дӯстонии шаҳри Панҷакент аст. Сокинони деҳаи Некноти шаҳри Панҷакент 10 апрел дар мавзеи кӯли Кулак чаҳор ҷасадро ёфтанд, ки ба дарахтҳо овезон буданд. Радиои Озодӣ аввалин шуда ин хабарро расонаӣ кард ва масъулони вазорати корҳои дохилӣ ҳодисаро худкушӣ номиданд. Барномаи Ахбори Озодиро ба ин ҷо ба поён мерасонем. Ташаккур аз яке шумо, ки то ин лаҳзаҳо бо мо будед. Хабару гузоришҳои дигарро дар сомонаи Радиои Озодӣ метавонед бихонед ва гузоришҳо дар саҳифаи Озодӣ видео дар Ютуб гузошта мешаванд. Фардо шуморо бо хабарҳои тоза мунтазирам. Худро эҳтиёт кунед ва Худо нигаҳдор.